имрӯзҳо ман дар соҳаи нақлиёт дар ҷумҳурии мо бештар аз 11 лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ бо маблағи умумии 8 миллиард сомонӣ умуман татбиқ шуда истодааст ки албатта ин ҳам барои боз ҳам дар амал татбиқ шудани ана ҳамин ҳадафи раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ин бисёр як омили ҳалкунанда аст ва бояд гуфт ки мана ҳамин соли 2020 лоиҳаи таҷдид ва бунёди қитъаи обигарм ва нуробод шоҳрои ваҳдат лахш бо маблағи 3,5 миллиард сомонӣ, қалъаи Хунваҷ бо маблағи 2,2 миллиард сомонӣ, Ҳулбук Темурмалик 200 миллион сомонӣ, сохтмони Чихел ки ман ишора кардам 7 пули ман аз болои дарёи Панҷ миёни Тоҷикистон ва Афғонистон дар мавзеи Қокул бо 18 километр роҳи мошингард анҷом шуд. Ҳамин ин барои таъмини барои раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон нақши муҳим бозиданд.